мақомоти идораи мубориза бо фасод дар тоҷикистон мегӯянд, бештар аз ҳама дар соҳаи тандурустӣ, заминсозӣ ва маориф мавридҳои сӯистифодаи маблағҳои давлатӣ ва фасоду ришвахориро ошкор кардаанд. раҳбарони оҷонсии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсия рӯзи 1 август дар як нишасти хабарӣ дар душанбе рақамҳо дар бораи ҷиноятҳои молиро оварданд, ки зиёд будани ҷиноятҳои молӣ дар ин бахшҳоро нишон медиҳад. содиршавии ҷиноятҳо дар вазорати корҳои дохилӣ 46, мудофиа 8, маориф ва илм 63, тандурустӣ 66, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ 35, адлия 15, кишоварзӣ 5, кумитаҳои идораи замин ва геодезӣ 64, меъморӣ ва сохтмон 11, андоз 16 тамоюли зиёдшавӣ дошта дар мақомоти судӣ 12 ҷиноят содир ва ба қайд гирифта шудааст. истифодаи ғайриҳадафмандонаи маблағҳои давлатӣ, аз худ кардани маблағ ва ҳисоботи бардуруғ, ситонидани ришва аз ҷиноятҳое будааст, ки ба гуфтаи мақомот дар ҳамаи ин соҳаҳо дида мешавад. раҳбарони оҷонсӣ мегӯянд, ки дар 6 моҳи имсол бештар аз 1300 амалҳои коррупсиониро дар тамоми муассисаҳои давлативу ғайридавлатӣ ошкор кардаанд. дар ниҳодҳои давлатӣ чунин ҷиноятҳо зиёд шудааст. агар дар нимсолаи якуми соли 2017 дар ин мақомотҳо 144 ҷиноят ошкор гардида бошад, пас ин нишондиҳанда дар нимсолаи якуми соли 2018 ва 188 ҷиноят расидааст. мақомоти тоҷикистон эътироф мекунанд, ки ҷиноятҳои иқтисодӣ ва бахусус ришвахорӣ дар тамоми сатҳҳо дида мешавад ва ба амнияти кишвар хатар дорад. буданд мавридҳое, ки мақомоти баландпояи тоҷикистонро барои гирифтани даҳҳо ҳазор доллар ва ё ҳатто тамаи $5 миллион аз соҳибкорӣ дастгир карда ва ҷазо додаанд. аммо бо вуҷуди ин фасоду ришвахорӣ камтар нашудааст. шодмон Ятим, Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе.